ربایی نفشو جهان سراسر یاری کوهن کجایی مستی گل است بلبل گل ناله مستی بلبل خوش نیست یاری خوش دل ما رازی هم جدایی ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадин ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайру шодию пуру баракат боша. имрӯз барои шумо дӯстони азиз наворҳои ҷолиба пешкаш мекунам, то охири навор ҳамроҳи ма бошен. бонувони азиз, барои шумо як кора пешкаш мекунам, кори фаберлика. ира ҳама медонад, дар ҳамаи канал ҳастай. ман мехоҳам ки фикри ақидаи хума барои фаберлик бугум, барои бонувоне ки дар хона нишастанд. чанд подписчики мара навистагӣ буданд ки шумо апа барои фаберлик ягон маълумотиен. ман барои шумо инам хе маълумотое ки ман ҳамин соҳада хумам кор кардагиам. 15 сол пеш ман ҳамаи соҳаода кор кардагиам. дӯстони азиз, ин як коре ҳаст ки барои худ меёвӣ, муҳтоҷи ҳеҷ ки намешавӣ. барое ки гарчандем ки мардакомонам ки кор кунам, мехоҳем ки ба ягон роҳ бо ба худмонам ҳамихе роҳое ки дар хона нишаста пул кор мекунем. тамоми парфумерия бо падарка мегирӣ, ҳам чизо бо скидкаи калон қади. вақти худат кор кардӣ, чизо беҳад бо скидкаи калон қати мебиё, ҳам ойлик мегирен. дӯстони азиз, ин кор бо беҳад нағз буда. пеш вақт мо кор мекардем, ихе ойлик набуд дар ҳамин хали парфумерияҳо. аҳози ин фаберлик як шанси нағз зодагие ки ҳамиқа ҳаракат ки пешравӣ ки бо ойлик мегирӣ, бо стажҳои баланда меравен. дӯстони азиз, барои ҳамун ҳаракат кунен. меҳнат шараф аст меган. дӯстони азиз, анами номерои болои экран навистагида нависен. ватсап доранд, беҳуда нанависен. дӯстони азиз, кадоме ки кор кардани ҳамон нависен, ҳамаша мефаҳмонатон. хоҳарҷони мо шоира ном доранд ки уже иноам подписчикан, виц директор шудагиан дар ҳами компания фаберлик. шумо ҳам метонен, ҳамаи занҳо метонанд. касе ки ҳами меҳнат кард, ҳаракат кард, метонен. як ҳаракат ай шумо ай дӯстони азиз. нависен комментарияда, ман номерошна закрепит мекунам. танҳо ватсапда фақат одамои кор мекардагӣ. дӯстони азиз, нависен, суҳбат кунен, барои худтон соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. закасам кунен, бо нархи арзон доставка мекунанд. навори хумона сар мекунем. дӯстони азиз, имрӯз ма эклер пухтам бо рецепте ки як видео пеш буд. анами рецепт қати эклер пухтам. кремша, креми пломбир кардам. имрӯз ма барои шумо креми пломбира нишон метиҳам. тарзи тайёркуниша беҳад креми бамазаи аҷоиб бодранги мороженое мебӯяд. анамихе эклерои калон калона кардам. рецептиш ки будак фақат пухтагиша баъд нишон додам. мо ҳамроҳи ҳамхе ҳамсояҳомон занҳои тоҷик мода бисёрай ҳама каса ҷамъ мешавем. наврӯзӣ дорем дар як хона, як ҳамсояи дигар бо мо бошен. дӯстони азиз, анамихе эклера мара гуфтанд ки эклерои хушрӯ мепазӣ биёр. ман ҳамхе касе ки чизе ки хушрӯи ки метона, ҳунар дора, пухта миёра ҳамиҷада. ҳар кас чизе ки тона. пеш вақт ҳамун маъракое ки мекардем, ҳама каса ташкилиё монда, медонем дӯстони азиз, ҳама ҳунарҳои худша пухта мебиёрад. анамиҷада аллакай ҳоли ҳама наомадай, ман пешакӣ рафтагӣ будам, эклерора бурдам. камтара бози ҳамсоё якта якта омадаистиян. оли дастархон пур нестай, сиёмка када барои шумо нишон додистанд чизои ҳунарҳое ки занҳои тоҷики мо метонанд. ҳамаи чи ҳастай. иҷода бо дута зана ки қирғизам ҳастай, ҳамсоя омадагиян. тамом михай хӯрокҳои миллӣ худмона дӯстони азиз кардистем дар ин рӯзи наврӯзӣ. иҷода шакарови бо лаззат аз дасти як ҳамсояи мо. дӯстони азиз, мантуҳои аҷоиб бо гӯшти реза. ана иҷода бо хӯроки миллӣ, гандумҷӯш, угро, хӯрокҳои миллӣ ҳамаш ай худмон, тоҷикои худмон. салатои хай рангу баранге ки чун ҳар вақта. дӯстони азиз, барои шумо ин навор, шумо ҳам ки дар ғарибиен, зиқ нашавен. як рӯз не як рӯз худованд ба ватан бармегардона иншаалло. ҳар каса ки мисол ки ҷоеда ки набошем, бо ҳами хӯрокҳои миллии худмон боша ҳар яктаи мода беҳтарина.
ҳар яктаи хмона бо зеби ватани худмон дорем дӯстони азиз. Хай гарчанде ки ҳам дурам ки бошем, мо худмона хурсанд карда мешинем. Да ғарибӣ инам хай ҳамаи чизако пухтан беҳад эклеруй бамаза омадаи дӯстони азиз. Кремаш хай яка аҷоиб буд. Барои шумо бо ман навор кардам. То охири навора ҳамроҳи ма бошен, лайкора фаромӯш накунен. Чанд рӯз навор накардам дӯстони азиз, ҳаматона ёд кардам. Худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Анами хел ташкилиҳо шуморо ҳамеша бигзаронен. Бо ҳамроҳи ҳамсояҳои тоҷикӣ ҳами хези қиётон бирояд. Дар ғарибӣ будагиё, дар Тоҷикистон будагиё беҳад подписчикомам бисёрай. Хай ҳамеша ҳами хел сарҷамъ бошен ҳамаатон. Бо ма бошен дӯстони азиз. Ташкилии мо давом дора, тамошо кунед. бонувони азиз, тарзи тайёр намудани крем пломбир барои шумо пешкаш мекунам. Анамиҷа декчада мекунам ба ҳазир ки тагш намечаспа. Аввал 100 грамм ширша меандозем. 600 грамм ширда 50 грамм кукурузни крахмал, 4 қошиқ кукурузни крахмал ва 1 стакан шакар. Любой стакан якта пур боша, стаканоями калон бо хубае ки ҳарчанд ширинам биёд, дига сливкида шакар намедозем, дига сливкия ширин намекунем. Анами крем худаш ба гӯё ки дастаточнаи шириниш. боқимондаи шира меандозем. Анами хел мекобем. Тамом тухм дар кор нестай и кремда дар болои плитаи газай мемонен, кофта меистен. Умуман ай кофтан намемонен, барое ки венчи қати ҳамаи ба қошиқ накунем, фақат венчи хубиш дар чие ки ҳамаи ҷоша аралаш кардан мегира. Ина бинен, анам хел мепаза, меҷуша шир, анам хел ғавс мешава. Сраза мегиремша. 1 минут ҷӯшидан гирифт, аллакай мегирем. ай дег да косачаи нержавика холӣ кардам, барое ки ида удобнитарай. Дегда барои пухтанаш нағза ки намечаспа тагаш. 100 грамм маска. 100 грамм маскаи сливични масла ё шедрая лета, ҳами фоизош баландтар боша хубай. Анам хел да гармиш, ҳами хел сраза медозем, аралаш кардан мегирем, об мешава. Баъд ҳами маскара пешакӣ бурорен дар ҳарорати хона, комнатни температура мулоимтарак шудагӣ боша, бо осонай. Тез да ҳами хел ҳамроҳ мекунен, об мешава. Хунуктарак боша, тез да об меша. Худаш гармай ҳами заварнои тайёр кардагимон. И заварнои бетухмай дӯстони азиз. Набинен об меша, чӣ хел мях ки мешава, камта свечам дига мешава, барое ки ҳамин маскамон 72% ай шедрая лета хеле зарчаи хушрӯай. Ина тайёр шуд. Болоша ба пишевой пакет мемонем. Сразу ба ми гармогар мепӯшонем ки заварнои мо қоқ нашава. болош мемонем хунук шава. Баъд торта сар мекунем, пухтанша то торт шудана и заварнои хунук мешава. Дар холодильникам намоне намешава, дар ҳамин пештири замоне. Торти мода 6 дона тухм дӯстони азиз, 10 қошиқ орд, 1 пиёла пур нестай 120 грамм шир, 10 қошиқ шакар ва амиҷа да бинен 3 қошиқи калон пур ба пур какавай, 50 грамм какава 3 қошиқ пур ба пур мешава. Баъд нигоҳ кунен иҷада равғана чанқа гирифтагиам. Равған иҷа грамм қати гирифтагиам. Агар ки мисол подписчикои ма надоранд, ним пиёла равған гирем басай.
ним пиёлаи камтар не, ай ним пиёла камтарак зиёд боша, я 6 қошуқ равған мешавад. 1 пачка разрыхлитель. Разрыхлители ман 10 граммаи ҳамаша меандозам. Разрыхлители агар ки 20 грамма боша, 18 грамма, 15 грамма боша, 1 қошуқча пур ба пур андозе, нимша басай. И разрыхлители ма гирифтагӣ ҳозир граммаш камай. 6 дона тухма сафедию зардиша якҷоя ба миксер мезанем бо ҳамроҳи камтарак намак. Намак камтар шепотка мегирем, анамихел ба миксер то сафед шуданша лат мезанем. Медонед шумо ки чӣ хел сафед меша, ма ҳама вақт нишон медиҳам. Сафеде ки ҳамихел вай мешада то ғавз шуданша. Ғавз ки шуд, ами зарди тухм сафед мешавад. И роҳатиам бисквит хушрӯ мебиёяд. Бинед чӣ хел сафед мешавад. ғавз меша, худаш маълумай. 10-15 дақиқа мезанем ба миксерои ҳамихел ранги инима. Агар миксерои калон боша, мошинашон нағзай, бо ваёқати 5 дақиқада мешавад. Шира меандозем, як бор мезанем, тамом, объёми тухм нашина. Дигар миксер дар кор нестай, сухои продуктоша якҷоя мекунем. Орд, какао, разрыхлитель. Ҳамаша якҷоя мекунем, мековемша, баъд элакча када гузаронда ба лопатка ҳамроҳ мекунем дар даруни ҳамин тухм. Дигар миксер лозим нест. Какаои агар шумо да кент боша, 1 пачка какао дастаточнай. Какаое ки ман рахатай, камтар бисёртар истифода мебарам ки то ки ҳамихел шоколадни хушрӯ шавад. Какаои рахат бисёртар меандозем. Шумо 1 пачка кент агар турецкӣ дошта бошен ё ягон намуди дигар нағз хеле шоколадни кна, ман 3 қошуқ пурдохтагим какао, шумо 2 қошуқ дам мешавад. Барое ки ҳамин роҳҳошам шумо ба назар гирен, дӯстони азиз. Ман ҳамаи аму ваёша нозукиёша мегӯм, градуси 180 градуста дар мобайн бимонед дар духовка, пеша ки духовкара монда бестен гарм шавад. Дализ тагишда пергаментни бумага, агар тефлонови бумага дошта бошед, тефлонови монед. Пергаментниёй нағзтарша гирен, барои савол шуд ки мечаспа. Шумо пергаментни ҳасте чанд нарх дорад дар ҳамин магазинои обични дар супермаркетода қиматтарша гирен, қиматтараш бо качестваш нағзай. Хали любой чи ҳамин бупаза сразу ҷудо мешавад. Шумо анамунамуча гирен. Баъд анамихел ҳамаша ки андохтем, ост-оста ба лопатка 3-4 маротиба 3 қошуқи андохта ба лопатка мековем, то ки бисёр якябора андозем, хали хамир кулла мешавад дарунаш. Ихе воздушни мешавад, бо камкамаки сабукай кофтаншам мефаҳмем ки чанқа ҳал шуда даруни орд. Охирон равғана алоҳида мегирем, аралаш мекунем ки ҳамин объёми тестамон паст нашавад. Барои ҳамин хотир охирон равғана дар ягон отдельни косача гирифта мековем. Камтарак ҳамин ай тестамон қатӣ. Тамом. Бинед теста чӣ хел мяхкиай. Ҳамин шоколаднигӣ инима бисёр шоколадни нестай. Вай зависидай какаоай. Какаои рахат ки приятне маззаи шоколадни дора, ма ба ҳамин кадом. Дигар какао дошта бошед, фарқ надорад, дӯстони азиз. Бинед я 6 қошуқ равғанай. Барои ма грамм қатичен кардам, бо ба шумо да қошуқи хеле мефаҳмонам ки осон шава бо роҳи ки тарозу надорен. Анам хеле аралаш мекунем, тез худаш аралаш мешава ва ҳамаша ҳамроҳ мекунем. Чизе ки я намефаҳмем, дӯстони азиз, комментарияда нависем, ма ҳатман ҳамаи шумода ҷавоб медиҳам. Чизе ки пухтанӣ мешавен, кадомитон вақте ки нашава, номер ма мемонам, дар номерам галасавои нависен, ма ҳамаша вай кунен, голос рӯй кунен, ма голос қатӣ бо хушрӯтар мефаҳмонам ҳамин чизе ки пухтанӣ шуден. Ҳамин видеодам ҳамаша мегум, бо описанида ма рецептоша менависам, дӯстони азиз. Грамм қатӣ менависам, баъзеҳо тарозу доран ба грамм осон шунай, баъзе ки надоран тарозу, бо пиёла менависам, ба қошуқ менависам ки барои шумо осон шавад. 10 қошуқ шакар рафтага, ида 10 қошуқ орд. Бо ки какао дора, баъд какаоам роли орд бозӣ мекунад. Какаоам ҳисоб мекунем, дӯстони азиз. Агар ки какао намедоштак, ами 10 қошуқ 200 грамм ҳисоб мекунем ордча. Инам хел 10 қошуқ пурпурай орд гирифтагимон, шакарам пурпур.
хел як лист мешава, яки 6 дона тухм объёми баланд намекуна ҳеҷ вақт, барое ки дар листи калон 6 дона тухм камай. баъд и тестае ки ҳами шир қатӣ кунем, шир иқа объёми баланд наметия дӯстони азиз. Агар ки мо ҳами ҷози бисквити обични кунем, обичнида бе шир кунем, вай камтар объём метия. Хоҳем ба ӯ намуд кунем и ки торти панчо мукадестемози ида ҳами шир қатӣ бисквит бояд ҳатман ҳами шир гуфтагия рецептишда. Ҳар як чи рецепт чихча дорад дӯстони азиз. Ма ай пеши худам намекунам, барои шумо ина нишон додам ки чӣ намуд чизо дора, ҳар якта ба рецепти худаш тайёр кардистам. Сразу гармогарм мебурем, камтар мемонем хунук шудан гира, дигар чизоша тайёр кардан мегирем. Размери 23 мавай кардам буридам ҳозир, ҳами калцоқате. Агар шумо косачаи шишагӣ дошта бошед, ба косача амихе бубурен. Чен мекунем, ба корча гирча мебурен. Якта ананас дар кора, ананаси размери майда. Мегирем иҷада, агар кадоме ки ананас надошта боша, консерва ананас ҳастай, ҳамун консерва қатӣ куна, оби консервара дар пропиткаи ҳами тор да коржо обша буреза, айму консерва баночка мондагиша майда када ҳами хел тайёр бумонем. Иҷада ман гирифтам сливки Белария, 400 грамм сливки Белария хунука ай холодильник мезанам ба миксер. 5 дақиқа мезанем дӯстони азиз, анам хел сахт мешава, ба ҳарди крема ҳамроҳ мекунем, крем пломбир мешава. Дӯстони азиз, креми сливки Белария қатӣ ки тайёр кардестам. Сливки Белария дар Россия ҳамаи ҷошда ҳастай, танҳо аммо бозорое ки калон доранд бозорушда мешава, баъд кондитерски магазинода мешава. Ба интернет занен, адреси ҳамхалиҳо мебуроя, рафта харидорӣ кунен, барое ки истеҳсоли Россияи Белария. Баъд креми Шантипак ҳастай, креми Шеф Дукат ҳастай Россияда. Анами кремо ҳамаш мешава, ҳамиам сливкиянд, сливкиҳои 26%. Агар ки наёфтен, обични сливки гирен, сливки 35%, ай 33% боло боша. Сметана қатӣ намешава и крем, барое ки сметана тунуки бадай. Фақат сливки 35% ёвем бо хубай барои якум бор тайёр кардан. Сливки 35% тезтарак ғавз мекунаша. Ҳами ба миксер хунук ай холодильник мегирен, ба миксер хича тоқа мезанен, ғавз меша, ба и крема ҳамроҳ мекунен. Бо я варианти дига ҳастай, загуститил для сливок ҳастай. Агар ки камтар сливкитон сустар боша, загуститил мерезен, ғавзи хушрӯ мешава. Ҳамаш ё дар супермаркетҳо загуститил мефурӯшанд, для сливок навистагия. Сметана қатӣ накунем, пеша ки мегум ки суст мешава, фақат сливки қатӣ. Асосан креми ҳами вай пломбир, чормағз мегирем, 100 грамм чормағзи майда кадаги тайёр. Косачада камтар об мекунем дӯстони азиз. Косачамона ба дастмон камтар амхе дарунша тар мекунем, об тар ки шуд, ҳами пишевой пакет хушрӯ мечаспа. Ҳамҷа ман ҳозир тар кардестам. Ай и тараф, ай ду тараф пишевой пакетиш мекунем. Чӣ намуд косае ки дошта бошед, мешава размери ки ҳами нормали майдача боша, калони бад набоша. Размери 23-24 меша ҳами торт. Ами шишагӣ ҳам боша бо хубай. Ана ҳамаша майда кадаги тайёрай. Ҳозир амхе кремда тар када мондан мегирем. Ман пропитка намекунам дарунша, барое ки даруни кремда худаш мулоим мешава. Кремон ки ранги морожни воздушне тез питаться мекуна. Баъд бисквит монам мулоимаки хушрӯ омадагия. Ина бинен, якта ҳами хел кремда тар када мемонам. осонай дӯстони азиз, ҳама када метона. Ҳами бисёр барои крем менависен, бисёр крем шуморо ғам метия, наметонен хел сахт шуданша менависен. Ами сливкира гирен да холодильник монен, хунук мешава. Баъд бурорен, як аралашаш кунен ки ҳамаи ҷошда як хели жирностиш болода бисёр места. Амхе аралаш кунен. Баъд бурезен да косачаи тоза, миксер қатӣ бизанен. Бисёр мезанен, 10 минут яхелша мезанен, 15 минут мезанен. Сахт шуда мерава, бе ягон сахарни пудра, бе ҳичи худаш тоқа анам хел мезанен, сахт мешава. И сливкиҳои 33%, 35% ма дар назар дорам. Агар ки и крема наёфтене ки меёвен креми Белария, Шантипак, Россияда бисёрай. Амин бозорода ба фикрам бисёрай Россияда. Барое ки чанд одам навистанд ки мо дар магазино наёфтем.
ҳамин марам якм бор Қазоқистон омадам, намедонистам дар киҷо ҳам хеле чизо мефурӯшанд. Баъд дар ҳамин интернет мезадам, гуглда мезадам ки ҳам хеле магазинои кондитерский дар ҳамин қариби хонаи мо дар киҷоя ё дар ҳамин Астана мо зиндагӣ мекунем. Мезадам дар киҷо вай мекунанд. ҳам хеле кондитерский магазино ҳастай. Ба адресош меброя. Бо ҳастай ҳамин хел сайтое ки адресора меёванд. Шавҳарото медона ҳамаш. ҳамин хел адреса мезанем дар ҳамо программа ҳастай. Нишон метиҳад ки кадом ранги навигатор борӣ, кадом территорияда шумо да ҳамин ба кадом транспорт рафта мешава. Бо хубае ки мошин дошта боша, навигатора подключат мекунам, мега ҳамо адреса. И барое ки занҳое ки дар Россия зиндагӣ мекунем. Тоҷикистон дар бисёра қаймоқҳои хонагӣ и вариант доранд. Ман барои подписчикое ки дар Россияанд беҳадами крем да танқисӣ мекашанд, барое ки ида сметана намешава, дӯстони азиз, сметана мешава ё фоизи баланд боша, бо ҳамроҳи сгушонка мекунед. Агар и креми пломбирда сметана намешава, и торда мешава ки сметанаи ҳамин 20% ё 25%-ра сугушони қатъи ҳамин хел аралаш мекунен, без заварной мекунен. Их вариант ҳам мешава. Фақате ки пломбирда сметана намешава, пломбирда фақат сливки боша. ҳамин хел мезанем. Ман ҳамин хел када ёфтум магазинои ҳамин кондитерия. Ба бозори Калонда ҳамин Белария, Шантипак ҳамин ҳастай. ҳамин крем харидорӣ кардам. Аз сливки 35% дар ҳамаи супермаркет ҳастай. 35%, 33%, ай 33 боло боша. Мегирем хунук ба миксер мезанем. Ина дӯстони азиз, ҳамаш ҳанам хел боло ба боло мечинем. Ҳар як қабат ки пур шуд, ананас, қатъи чормағз мечӯшем. анам хел ба қошуқай чизе ки шумода удобни боша гирифта мемонед. Ман ҳаминҷаша сер крем кардам дӯстони азиз, барое ки охирон қабаташ бисквит монам мемонем, камта сироп мекунам. Қабати кругли мешава, ҳамо бологиш крема ки бисёртар мекунам ки питатса кунаваям хушрӯ крем брасаша. Ҳамаша ҳамин крем 1 кило шудагия, 600 грамм пломбира, 400 грамм сливкия. Сливкира ки ҳамроҳ кардем, обши 1 кило крем меша. 1 кило крем ҳамин чен ба чени ҳамин як тестамо мешава. Як порси ҳамин торта. Охирон чормағза анами қабати охирон гишта мепошем тамом. осонакай ҳамин торт. И як хоҳиши дӯсти азиз бо торти панчо нависта будам. Махмам дар ниятам буд ки ҳамин торта як бор тайёр кунам, ки канали мада нестай ҳам хали торт, ки бо якта дӯсти азиз ҳамира хоҳиш кардам барои шумо. Торт ваз бини хушрӯй ҳастай ва торти сабукхирай. Намиқа кремон барои болош мемонем. Ира торта ма бегаҳ тайёр дорам, мемонам баъд холодильник да меиста як сутка, хай шаб то саҳара меиста. И бисквит мон дар пакет мондагӣ буд, гармо гарма дар пакет мондам, холодильник да истод. Вақти тайёр кунӣ бировардам, анам хел сиропи шакару оби гарм мекунам барои ами тестаи какавадор, чем тестаи сафеда камтар сахтаракай. Вақти сироп мекунем ба сочни меша, мулоимтар мешава. ай бо крему нағзай теста питатса мекунам. болошда мемонем. бинед камтар як размер ма хато кардам бриданда, барое ки ма разшо то болора нагирифта будам. размери даҳани кришкаи ҳамин косатона шумо вибр кунед ки чен ба чен шавад. ирам ҳеҷ гап надора, ирам нағз мешава ё фақате ки як размер вай боша, торта ҳамаи ҷоша мепӯшонд. ма ба калисо бридам, барои даҳани иқати бриданаш калони бад мешуд, гуфтум яки ай размераш калонтар мебӯяд, нито меша, ба калисо бридам сабуктар. инами хел истод. Саҳар қати ма гирифтам, тортмо хушрӯ питатса кардагӣ хушрӯ шудай. анам хел рост мекунем. пакетоша мегирем, ами пишевою пакетора. бинен анака боқимондаи крема холодильникда буд, анамқа крем мондагӣ буд, мегирем болошда равномерно ҳамаи ҷошда мекунем то поёноша ки бисквити поёнам сер крем шава.
маҳкамак мепӯшонем. Покрити тортмон ҳамин боқимондаи крем қатӣ мешавад. ҳай худонбоисша медонен ҳамихай ҳамаи ҷоша ҳамвор мекунен. шпател қатияй анами лопатка қатияй чизе ки шумода удобни боша. Иҷода ман мегирам 50 грамм шоколад, 20 грамм равғани растительный, 2 қошиқ пур ба пур равғани растительный масла меандозем. Фарқ надорад чӣ хеле равған боша, равғанои ҳамин софаки хушрӯ боша. Баъд камтар гарм мекунем дар болои плита. Мишокда мегирем дӯстони азиз. Баъд мишок камтарак ҳамихели сурохӣ мекунем ки ҳамихел болоша узор кунем. Каседа чӣ хеле фантазияи худашки ҳастай ба фантазия хитон мекунем. Ман хостум анамихел болоша шоколад кунам, поёнша ранги паутина. Инамхел дӯстони азиз, торти мо тайёр шуд. раҳмат ки то охири навора ҳамроҳи мо буден. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. То наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. торт вразрез шам хушрӯвай дӯстони азиз, аҷоиб хушрӯ мешуда. Бриданӣ будам бо як шинос да торт дар кор шуд. Ами ҳамсоя да торта фурӯхтам дӯстони азиз.